روز جمعه مبارکро ба ҳамаи шумо азизон шодбош мегӯям ва умедворем ки ин рӯз ба хонадони шумо файзу баракат дорад ва ҳар куҷое ки бошед сиҳату саломат бошед ва пур аз энерҷӣ. Ва имрӯзи 21 сентябр аст, тавре ҳам гуфтам ҷумъа, соат бо вақти ҷумҳурии Чех расо 7 аст. Ҳаво дар шаҳри Прага имрӯз офтобист 17 дараҷа гарм аст ва дар давоми рӯз гуфта мешавад ки бозам аз ин гармтар мешавад, тавре ки ҳамкорони мо аз душанбе мегӯянд дар унҷо низ ҳавои офтобист 20 дараҷа ва то бегоҳ интизор меравад ки ҳарорати ҳаво дар душанбе ба 25 дараҷа birasад. Хуб, ба ҳар сурат умедворам ки ҳавои хонадони шумо ҳам гарм бошад ва тани шумо бедард. Ва чанд дақиқае ки дорем мехоҳам гӯшу ҳушатон бо мо бошад то ин ки хабарҳои тозаро ман ба саҳми шумо бирасонам. Хабарҳои тоза ки марбут ба Тоҷикистон ва ҷаҳон аст ва ба ҳаёти сокинони кишвар робитаи зич дорад. Хуб, шурӯъ мекунам аз он ки барои назорат аз рӯзи охирини машқҳои низомии муштараки нирӯҳои Тоҷикистону Узбекистон дар вилояти Суғд вазири дифои кишвари ҳамсоя ба Хуҷанд омадааст. Абдусалом Азизов, вазири мудофиаи Узбекистон, ҳамроҳ бо ҳамтои тоҷикаш Шералӣ Мирзо рӯзи 21 сентябр, яъне имрӯз, аз охирин рӯзи размоишот дар тамрингоҳи чорухдарони вилояти Суғд назорат мекунанд. Нахустин тамринҳои муштараки ду кишвар таҳти унвони бародари шикастнопазир 2018 рӯзи 18 сентябр дар ҳудуди вилояти Суғд ки ҳаммарз бо Узбекистон аст шурӯъ шуд. Қарор аст зери назари вазирони дифоъ даҳо низомиён дар машқи бо номи рамзии амалиёти стратегии алайҳи терроризм иштирок кунанд. Ориф Нозимов, сухангӯи вазорати дифоъи Тоҷикистон, субҳи имрӯз аз маҳалли машқи низомии муштарак ба радиозудӣ гуфт бо ширкати вазирони мудофиаи Тоҷикистону Узбекистон размоиши муштарак имрӯз ҷамъбаст мешавад. Вай гуфт дар ин машқи муштарак ба сурати умум 17 000 низомиёни ҳайатҳои ҳарбӣ аз ҳарду кишвар ва нирӯҳои эҳтиётиву захиравӣ иштирок карданд. Дар ин машқи низомӣ аз ҷониби нирӯҳои мусаллаҳи Узбекистон ва Тоҷикистон ҷангавзору зирехпӯшҳо ва чархболои ҳарбӣ истифода мешаванд. Дирӯзи Эмомалии Раҳмон, президенти Тоҷикистон, ҳамроҳи шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ ба бунёди нӯ корхонаи саноатӣ оғоз бахшид. Ин минтақаи саноатии шаҳри Душанбе дар буриши кӯчаҳои Айнӣ ва Зебунисои ноҳияи Шоҳмансури пойтахт ҷойгир аст. Ин корхонаҳо ба истеҳсоли либос, маҳсулоти ордӣ, қаннодӣ, яхмоз, коркарди пахтаву меваи хушк ва сангҳои ранга машғул хоҳанд буд. Ба навиштаи хадамоти матбуотии раиси ҷумҳур, корхонаҳои мазкур дар 9 гектар замин сохта мешаванд. Бунёди коргоҳҳо аз сӯи соҳибкорони инфиродӣ ва ширкатҳои ватанӣ сурат хоҳад гирифт. Харҷи он тақрибан 150 миллион сомониро дар бар мегирад. Масъулони ширкатҳои ватанӣ ба президенти Тоҷикистон ваъда доданд ки ин корхонаҳоро марҳила ба марҳила то ҷашни 30-солагии истиқлолият, яъне то 9 сентябри соли 2021 ба истифода медиҳанд. Гуфта мешавад бо ба кор даромадани коргоҳҳои саноатӣ ҳазорҳо нафар дар пойтахт метавонанд соҳиби ҷойи кор шаванд. Рӯзи гузашта додгоҳи шаҳри Серпуховаи Русия муҳлати ҳабси пешакии Александр Сёминро барои 1 моҳи дигар дароз кард. Ин марди муттаҳам дар таҷовуз ва қатли Ҳувайдо Тиллозодаи 5 сола то 22 октябр дар боздошт хоҳад буд. Сабаби дароз кардани муҳлати боздошт дар он аст ки муфаттиш гуфтааст то ба ҳол натиҷаи ташхиси рӯҳии Сёмин омода нашудааст. Аммо вакили мудофиаи оилаи Ҳувайдо Тиллозода мегӯяд ҳатто дар сурате ки натиҷаи ташхис нишон бидиҳад Сёмин рӯҳан солим нест, ӯ аз ҷавобгарӣ озод намешавад. Падари Ҳувайдо мегӯяд ба парвандаи ин мард боз як банди дигар илова шудааст ки ба одамрабоӣ дахл дорад. Гуфта мешавад Сёмин дасти кам нисбати 5 духтар талоши дастдарозиро кардааст. Ҳоло Сёминро ба бемористони Сербский барои гузаштани ташхис интиқол доданд. Интизор меравад ки мурофиаи додгоҳӣ дар нисбати ӯ дар охири соли ҷорӣ шурӯъ шавад. Сафорати Тоҷикистон дар Москав ҳам мегӯяд ин қазияро пайгирӣ дорад ва рӯзи гузашта яке аз намояндагони сафорат дар мурофиа ширкат доштааст. Ёдовар мешавам ки Ҳувайдо Тиллозода 22 июл дар шаҳри Серпухова ба таври бераҳмона аввал таҷовуз ба бадан кушта шуд. Ҷасади ӯро каме дуртар аз маҳалли зисташон дар як борхалтаи варзишӣ пайдо карданд. Достони ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе марги ҷавонеро таҳқиқ мекунад ки ба гуфтаи мақомот ҳангоми фирор аз додгоҳ худро аз як баландошёнаи пойтахт ба берун партофтааст. Фарҳод Сафар Маҳмадов, сокини 29-солаи шаҳри Ваҳдат, ба гумони омодагӣ ба амали террористӣ рӯзи 16 сентябр дастгир шуда буд. Як масъули достони ноҳияи Шоҳмансур дирӯз дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт ки Сафар Маҳмадовро маъмурони раёсати мубориза бо ҷиноятҳои муташаккил боздошт карда ба додгоҳи ноҳияи Шоҳмансур бурда буданд. Додгоҳ ҳамон рӯз
ҳукми боздоштии ӯро содир кардааст ва ин ҳамсӯҳбати мо гуфт Фарҳод вақти берун шудан аз додгоҳ дар даст завлона аз кормандони полис фирор мекунад. Тақрибан 600 ё 700 метр аз бинои додгоҳ гурехта ба як бинои баландошёнаи рӯ ба рӯи мағозаи пайкар ворид мешавад. Ҳангоми пайгирии кормандони полис ӯ худро аз ошёнаи ноҳум ба замин ҳаво медиҳад ва ба ҳалокат мерасад. масъулони доистонии ноҳияи Шомансур гуфтанд ки ин маълумот феълан бар асоси иттилоотест ки кормандони вазорати корҳои дохилӣ доданд ва додситонӣ ин ҳодисаро тафтиш дорад. Аммо пайвандони ҷавон ба ин фарзия бовар надоранд ва ҳамин гуна бовар надоранд ки ӯ бо террористон иртибот дошт. Фарод Сафармамадов ба гуфтаи пайвандон дар бозори шаҳри Ваъда дукон дошт, вале бо ҳамсараш дар Душанбе зиндагӣ мекард. ӯ соҳиби 2 фарзанд аст. Дар вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон марги ин ҷавонро ҳангоми фирор тасдиқ карданд, вале аз додани ҷузъиёти бештар худдорӣ намуданд. Рӯ меорам ба хабари ҷаҳонӣ. Ҳафтаи оянда аснои суханронӣ дар ҷаласаи Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид президенти Амрико Дональд Трамп дар бораи Эрон, зарҳолчавии собиқ ҷосуси рус Сергей Скрипал дар Британия, силоҳи кимиёӣ ва Кореяи Шимолӣ иттилоъ хоҳад дод. Дар ин бора рӯзи панҷшанбе ҳангоми суҳбат бо телевизиони Фокси Амрико сафири Амрико дар Созмони Милали Муттаҳид Ники Ҳейли маълумот додааст. Президенти Амрико рӯзи 25 сентябр дар маҷмаи кулли Созмони Милали Муттаҳид бо паёме ба раҳбарони 193 кишвари олам муроҷиат карда, рӯзи баъдӣ ба ҳайси президенти кишвари раиси даврии Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид ҷаласа бахшида ба Эрон ҷилавгирӣ аз тавсияи силоҳи ҳастаӣ, ҳамлаҳои кимиёӣ дар Сурия ва Британияро сарварӣ мекунад. додгоҳи шаҳри Бағдод пойтахти Ирок 9 зани тоҷикро аз 20 соли зиндон то ҳукми абад маҳкум кард. ҳукми ин занҳо рӯзи 19 сентябр содир шуд ва намояндаи расмии Тоҷикистон низ дар мурофиа ҳузур дошт. Занҳои тоҷик ба узвият дар гурӯҳи террористии Давлати Исломӣ ва ҳамзистӣ бо ҷангҷӯёни ин созмон айбдор шуданд. Як манбаъ дар ҳукумати Тоҷикистон рӯзи 20 сентябр ба радиозудӣ гуфт ки аксари ин занҳо кӯдакони ноболиғ доранд ва фарзандонашон дар ятимхонаҳои Бағдод нигаҳдорӣ мешаванд. Манбаъ афзуд, дар сурати ризояти занони зиндонӣ ҳукумати Тоҷикистон кӯдакони онҳоро ба ватан бармегардонад. Шахсият ва маҳалли зисти 4 нафар аз ин занҳо дар Тоҷикистон ба радиозудӣ маълум аст. Мақомоти тоҷик мегӯянд ҳузури ин занҳо дар Ироқ тасдиқ шуда буд ва нисбат ба онҳо бар асоси моддаи 401 кодекси ҷиноӣ, яъне зархаридӣ, парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Умар Каримӣ, хабарнигори ироқӣ ки дар ин мурофиаи додгоҳӣ ширкат кардааст, дирӯз дар суҳбат бо радиозудӣ гуфт бархе занҳо ҳукумашонро маъмулӣ қабул карданд, вале 4 нафари онҳо мегиристанд. Соли 2014 дар ҳудуди Сурия ва Ироқ гурӯҳи тундраи Давлати Исломӣ хилофати худхондаро эълон кард. беш аз 1000 шаҳрванди Тоҷикистон барои пайвастан ба ин гурӯҳи тундрав ба ҳудуди Ироқу Сурия рафтанд ки дар миёнашон беш аз 400 зану кӯдак аст. додгоҳи Бағдод қаблан 4 зани тоҷикро ба ҳукми қатл маҳкум карда буд ва 13 нафарро аз 20 то ҳукми абад зиндонӣ кард. Бонки Миллии Тоҷикистон 3 ширкати аудиторӣ ё тафтишотиро ба дурӯғгӯӣ муттаҳам кард ва онҳоро аз ҳаққи кор дар кишвар маҳрум намуд. Масъулони хадамоти матбуоти Бонки Миллӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, Гранд Тронтон Адолат ва БМЖ Адолат бинобар пешниҳод кардани хулосаи носаҳӣ аз рӯйхати ширкатҳои аудиторӣ хориҷ карда шуданд. Бонки Миллии Тоҷикистон бо як қарори ҳукумат ниҳоди танзимгари фаъолияти ширкатҳои аудиторӣ эълон шудааст. Хориҷ кардани исми ин ширкатҳо аз феҳристи ширкатҳои аудиторӣ ба маъноест ки мин баъд онҳо ҳаққи гузарондани аудит ё тафтишро дар ширкатҳои молиявӣ ва бонкҳоро нахоҳанд дошт. бо ибтикори Бонки Миллии Тоҷикистон имсол ба қонун дар бораи фаъолияти аудиторӣ тағйирот ворид карда шуд. тибқи тағйироти мазкур ба моддаи 24 қонун ташкилоти аудиторӣ ва аудитории инфиродӣ барои додани хулосаи носаҳӣ ва ё бар дурӯғ масъул мебошад. маҳрум кардани ин ширкатҳо аз ҳаққи баргузор кардани аудит дар ҳолест ки дар гузашта маҳз яке аз ҳамин ширкатҳо фаъолияти Агроинвестбонк ва Тоҷик Содиротбонкро тафтиш карда ба вазъи молиявии онҳо баҳои мусбат дода буд, аммо баъдан фаъолияти ин бонкҳо ба мушкил дучор шуда дар пардохти амонати муштариёнашон оҷиз монданд. Гранд Тронтон яке аз созмонҳои бузурги аудитории байналмилалӣ, марказаш дар шаҳри Лондони Бритониё аст. хуб бинандаи азиз, ин чанд хабаре буд ки ман мехостам ба шумо бигам, вале дар ин бахши пахши мустақим ман рӯ меорам ба суолҳои шумо ки дирӯз
ба ҳангоми пахши барномаи хабарӣ шумо ба унвони радиои озодӣ ирсол карда будед ва ҳоло агар он нафароне ки ин суолҳоро ба мо доданд моро гӯш мекунанд, пас метавонанд ба ин суолҳои худашон посух бигиранд. Яке аз суолҳо маврид ба он буд ки оё кай маълум ҳаст ки кай роҳи бастаи Туркманистон кушода мешавад барои мошинҳои борбарии Тоҷикистон. Дар мавриди ин бояд бигӯям ки то ҳанӯз ин мушкилот ҳалли худро пайдо накардааст. Инчунин маълум нест ки ба даҳо мошини дармонда дар марзи Туркманистон кай иҷозаи ҳаракат дода мешавад. Танҳо ҳаминро метавонам бигӯям ки ҳафтаи гузашта як ширкати эронӣ гуфта буд ҳудуди 20 ронандаи тоҷик барои худро дар хоки Эрон гузашта бори худро дар хоки Эрон гузашта бо ҳавопаймои хатсайри Теҳрон душанбе ба ватан баргаштанд. Тавре барои шумо қаблан ҳам иттилоъ дода будем, ҷониби Туркменистон дар номае ба унвони мақомоти тоҷик навишта буд ки Туркменистон на танҳо мошинҳои Тоҷикистон балки Туркияву қисман Ӯзбекистонро низ маслуд карда гуфтааст ки нигаронӣ аз қочоқ шудани маводи мухаддир мақомоти Туркменистонро маҷбур кард ки даст ба ин иқдом занад ва ба убури ин мошинҳо аз қаламраваш иҷозат надиҳад. Чанд суоли шумо марбут ба тақдири Каромат Шарипов буд ва дар ин қазия ҳам бояд бигӯям ки ягон хабари нав нест ва Каромат Шарипов то ба ҳол иҷозати баргаштан ба Русияро надорад ва дар сурате ки агар дар қазияи ин фаъоли ҳуқуқи тоҷик ягон хабари нав бошад, мо ҳатман барои ҷонибдорони ӯ ин хабарро хоҳем расонд. Ва як саволе ки ҳар рӯза тақрибан аз тарафи шумо бинандаи азиз ба мо дода мешавад ва тавре ман эҳсос мекунам ин савол аз ҷониби шумо муҳоҷирони азиз аст ки ин шабрӯз дар Русия қарор доред ва ин суол ҳам марбут ба қурби рубли русӣ ва доллар дар Тоҷикистон аст ва бино ба маълумоти бонкҳо дар Тоҷикистон субҳи имрӯз дар ин бонкҳо 1000 рубли русӣ 140 сомонӣ ва $100 бошад бар ивази 942 сомонӣ табдил карда мешавад. Хуб бинандаи азиз, тавре шумо дидед, мо ба суолҳои шумо посух медиҳем ва мо ҳар як паёми шуморо пайгирӣ мекунем ва мо тасмим гирифтем ки дигар ҳар рӯза дар бахши охири тақдими хабарҳо як бахши худро барои посух додан ба суолҳои шумо бибахшем ва умедворам ки ҳамкории мо ҳамин гуна идома хоҳад кард ва шумо низ ҳар мавзӯе ки шуморо ба ташвиш меорад ин мавзӯъро бо мо дар миён хоҳед гузошт ва ман бошам Шалои Гулхоҷа барои шумо рӯзи хуб мехоҳам ва баъд аз 3 соати дигар бозам дар пахши мустақим бо тақдими хабарҳои нав шумо бинандаи азизро мунтазир мешавам.